август 2014 шавари ман Шарикулла ба шаҳри Хуҷанд рафтанд. баъди мусулини баъд 4 рӯз дар кор буданд. баъди 4 рӯз хона омадагӣ буданд. Смени хучона буд. Файрод буда рафтанд. Файрод занг зада рафтанд. баъди саҳар рафтанд ба бегаи ҳами ҳодиса рӯй дод. чӣ гуфтанд умуман? чӣ васият карданд? баъди тир хӯрдан васият кард зану фарзандаи маро нигоҳ кунед. хуб баъди марги шуморо пул додан, кӯмакпулӣ кардан, чӣ гуфтанд? Ягон пул додан? додам. Чанд қадар додан? 3-4 сомон додан моро. фарзанди падари мо Азамаҷон Азимов барои ватан ҷон дод. ман пай Азамаҷон Азимов ки барои бародари худам вақте ки Ятимов раиси амният дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб омад, ҳамсӯҳбат шуд, дар ҳамон маҷлис ман хиста барои бародари худ гап задам. вақте ки ман гап задам, суҳбат гузарондам, Ятимов ба ман пулро гап зад. охир мо барои фарзанди падари худмон вақте ки зинда мешид фарзанди падари ман ба мо не пул дар кор буд, не ё хона.